95% خش таборо шиносо рафиқои шумо намехоҳанд ки шумо муваффақ шавед. ози одамое ки шуморо гуфтанд ки ҳамиҷа наёен, худо гуфтестанд ки шумо ҳамиҷа ягон результат нагирен. агар шумо результат гирен ва ё чӣ мешавад? ва ё балабол мебуранд. ай трансформация гузашта чӣ ваз шуда 4 моҳ. Якум ака шахсият муомила бо оила, фарзанд, падар, модар. айби мае ки ма чӣ? ма ҳами муҳита интихоб кардам. як инсайти дига бугумтон. 95% хеши таборо, шиносо, рафиқои шумо намехоҳанд ки шумо муваффақ шавед. ай ҷабҳаст бирен қатъи ҳамин фикр зиндагӣ кунед. 95% шиносо, хеши таборо, ҳамсоё ва рафиқои шумо намехоҳанд ки шумо муваффақ шавед. ози одамое ки шуморо гуфтанд ки ҳамиҷа наёен, худо гуфтестанд ки шумо ҳамиҷа ягон результат нагирен. агар шумо результат гирен ва ё чӣ мешавад? ва ё балабол мебуранд. ва ё мехоҳанд балабол шидан. Не, барои ҳамин якум саволе ки метан дилшон зада, ку чӣ ёд гирифтӣ? матра гуфта будум. як бор бигӯен ки вау, ман як чизое ёд гирифтам, просто даже дурӯғ бигӯен дар рафиқотон барои санҷиданшон, баъд бигӯен ки ман дурӯғ гуфтам. Бигӯен ки вау, ман баъди дарси хеле кардам. бахилии чашмшона тамошо кунед, наблюдат кунед чӣ бахилӣ доранд. ва бигӯен ором ша, ман шӯхӣ кардам. ман просто санҷиданӣ будам ки ту чӣ бахилӣ дорӣ мада. просто ором ша, нафас бикаш, чишмот гӯшот сирх шид. ай бахилира. ама нола. барои ҳамин зиндагӣ кунед қатъи ҳамин чиз. 95% одамое ки шуморо совет метаҳанд дар ҳаёт намехоҳанд ки шумо муваффақ шавед. чӣ хела инсайт? лекин мутаассифона ҳақиқате. дальше зиндагии моро фикрои мо идора мекунад. пас фикрои моро муҳити мо ташкил мекунад. то есть инами фикра куҷо пайдо мешавад? ай муҳит розиен ами чизда. фаҳмидем барои чӣ ман гуфтам ки калонтарин сабаби номуваффақ будани шумо муҳите. тамом, набудани пул, набудани имконият, на ӯе ки шуморо касе ки дард кард. шумо то есть вақте ки мо муҳита ташкил алиш кардем, ҳамаи чиз алиш мешавад. дар трансформатсияи 4.0 4 моҳ пеш дар иҷа дига навид буд. ман вообще фикром дига буд. вақте ки ман хондам озӣ, ман вообще дига навид шудам. дар 5.0 то есть дар 4 моҳ ман метавонам гуфта ки ман 180 градус алиш шидам. просто дига шидам. ман аввал вообще фикром дига буд, не ки ба ҳамон фикрои кӯҳна иқа бачаҳо результат кардаги буданд, авози фикро вообще дига шид. дальше агар мо нақшаи муваффақ шидана надошта бошем, то есть нақшаи камбағал шидан заводской мондагиае. то есть заводской шумо камбағал мешен. заводской шумо қарз нигоҳ кунед да, илтимос. касе нахона, касе нақша накаша, шумо қарздор мешен, муваффақ намешен, қарздор мешен, банкрот мешен, қафо мемонен, як гала проблема мешавад. ира қабул кунен. баъд накунен ки ман қарздор шудам. бисёриё хеле мешавада. шумо таваллуд мешен, шуморо ба даст мегиранд, мебуроранд, медсестра мебурора, мешува, як ҷода мемона. баъд чӣ? баъд дастон меқаванд, раҳгардира ётон метиҳанд. шуморо нишон метиҳанд куҷо рафтан дар кора, унҷа бира мекунанд. ту мерай. баъд чӣ? баъд дастат гирифта садиқат мебаранд. ту садиқа интихоб мекунӣ, группаро интихоб мекунӣ, ҳамсадиқота интихоб мекунӣ. туро чӣ кор мекунанд? мебаранд. баъде ки дуровардан садиқа буд кардӣ, ай дастат меқапанд, бо чӣ кор мекунанд? 1 сентябр ҷа биши аттестат мехондан дар кора. ман намегӯям ки дар кор нест. ози маъноша мефаҳмам. баъд 11 сол чӣ? фаное ки мехонӣ интихоб мекунӣ.
Адам меган чико кардан дар кораи. Баъд донишгоҳ мери, бо чико мекунам? Бо меган чико кардан дар кораи. То кая? То рӯзе ки диплом гирифтӣ. Баъд диплома гирифтӣ, буромадӣ, баъд чӣ меган? Анака ҳаёта бисоз. Савол, чӣ хел месоза одам ҳаёте ки 23 сол ай дасташ кашида овардагианш? Баъд даст мековӣ. Чико кунам? Ҷудаем вообще. Меган чӣ хел чико кун? Муваффақ шав. Муваффақ шав. Чико кунем? Ки гум кард хичабади ки донишгоҳро гум кард, буд кард. Барои чӣ? Барои ки то диплом ҳамаи чӣ фаҳмо буд. Баъди диплом чӣ? Занг мезанӣ, стажировка дар кораи, таҷриба дар кораи, хелӣ дар кораи, хелӣ дар кораи. Ман худо ба шукр Рустамай мо ҳамсинфем, дар як парта шиштагӣ будем. Ҳама иншо навистеста буд. Ман дар қафо дар як варақ имзо навистеста будам. Як варақ пури имзо кардеста. Баъд гуфт чико кардести? Ман гуфтам ман имзома шурӯъ кардестам, ояндаи имзо хеле қимат мест. Ози имзои Рустамай. Рустам ози генеральный директорай. Имзои ман як чи ҳастай, учредительский имзоай. Тоз ман нагӯм ки нахонен, илтимос бихонен. Ман шурӯъ мехондум. Ман хондум, лицеи туркӣ хондан осон набуд. Донишгоҳе ки ман хондум, ман ҳамаро буд кардам. Лекин шумо бояд бихонен ки муваффақ шавен, на бихонен ки варақ бигирен. Ман ай донишгоҳ маро меган ки ту диплом надорӣ. Ман мегӯм ман бедиплом, ман нагирифтам амура. Ман то ҳозир ҳар 6 моҳ мада сообщение меояд ай донишгоҳ, Mr. Navid, we invite you to take your diploma, please. Амҷо ховай, илтимос биё бигир. Ман гуфтам не, гуфтам ман намегирам. Ки надора нақша оянда. Шумо ҳайрон нашавем вақте ки зиндагӣ лах-лах шид. Просто ҳайрон нашавем. Шумо гӯед ки ман надошта бошам, лах-лах мешавад. Лекин вақте ки лах-лах шид, хирсанд бигардем. барое ки боядам хе мешид. Агар шумо бенақша муваффақ шиден, ана уҷа бояд шумо ҳайрон шавен. Ман ҳайрон мешавам одаме ки ягон чи намехона, ягон нақша надора, баъд бомб мешава, камбағал мешава, банкрот мешава, ба ҳайрон мемонам. Чӣ ҳайрон мемонӣ? Ҳамин маълум буд худаш. Ман ҳайрон мешавам наоборот. Вақте ки одаме ки ҳичи надошт, яке муваффақ шавад. Акай Навид, салом алейкум. Ман Мавлон. И дуюм трансформация ки ман иштирок кардастам. Яке инсан пешраш кадом буд? Трансформация 4. Вообще дигар ёз. О ака. Метон. Ана эҷа хай бисёр саволо хати омадагим, ҳаракат мекунам дар вақти инсайте ки ҳозир гирифтам, яъне ҷа навистам уже ҷанҷол кардан ин муомила наёфтан аст. Ҳами зури бад. коротко говоря, якум трансформация ки мо омадам барои шахсияти алиш кардан буд. Шахсиятам хай 30-40% алиш шид, лекин ито бо ҳозир омадам бо инсайтҳои нав гирифтесам. Ай трансформация гузашта чӣ иваз шида 4 моҳ? Якум ака шахсият муомила бо оила, фарзанд, падар, модар. Баъди трансформация ма 22 дадро омадам. Ҳамин сол орзу мекардам ки отама як бор отаҷон бугум. Лекин отаи ман хеле сиёсаташ сахта. Баъди трансформация 4 баъди якум рӯзуш отама занг задагим, отаҷон гуфта хатиш гап задагим. Рибат раҳмат. Боса шахсият бис. Рибат раҳмат. Хай бо бисёр чизо алиш дага вақта бисёр намегирем. Азор раҳмат бораи ҳама шакер. Раҳмат. Одаме ки нав омадагӣ аста, якум бор омадагӣ инсайт гирифтагӣ. Ё тест. Нигоҳ кунед, агар шумо инсайт гирифта натонистеста бошен, проблемае. Сахт занг задагӣ ақл. Салому алейкум. То есть фаҳмиде, на? Ман қатъи одам в среднем 5 минут гап мезанам, 10 инсайт мегирам. В среднем. Просто 5 минут гап мезанам, 10 инсайт. Агар шумо дар 2 соат ол ягон инсайт гирифтагӣ нестен, шумо бояд як рӯза як китоб бихонед, чтоб камтар зангои ақл вай шавад. Буреса. ҳозир ман дар инҷа инсайте ки фаҳмидам мушкилот, яъне барои ҳамин чиз овардан мушкилот фикрона, чӣ гуфтем, ҳаракат, фикрона, муҳит. 100%.
شما راز میگن که چی فهمیدی؟ من فهمیدم که پاد احمشای بیت بده. ای راست میگن. خب نکیم با چیای اگر شما خیلی بگین چی میشوه؟ عهده‌داری در کی میپرتوین؟ در دیگران. با اینسایت عهده‌داری چی میگی؟ ای بی ما کی ما چی؟ ما همین محیط انتخاب کردم. ما همین محیط انتخاب کردم.